Субҳ хайр кадбонувони азиз, тарзи таҳияи ҳалвои тар. Сараввал қандоб тайёр мекунем. Дар як коса оби ҷӯшомада 5 қошуқ шакар меандозем. Дар дег ним пиёла равған андохта 3 қошуқ орд илова мекунем ва дар рӯи ҳарорати миёна, оташ бояд на баланд ва на паст бошад, ордро то сурх шуданаш тафт медиҳем. Ва баъдан ки орд сурх шуд, ба он 1 пиёла оби сард илова мекунем ва баъдан аз қандобе ки қаблан омода карда будем кам кам омехта карда хуб мекобем ва мегузорем 5-10 дақиқа дар оташи паст биҷӯшад. ҳалво бояд на ғафс ва на тунук бошад, зеро баъди сард шуданаш боз ғафстар мешавад. ва хуб ҳалво омода ҳаст. нӯши ҷон, онро ба тарзе ки ба шумо писанд аст оро бидиҳед. умедворам писандатон омад. ташаккури зиёд.